инҷо изи суми гавазн ба чашм мерасад. нав ё кӯҳна будани из барои ошноёнаш маълум аст. изи пои гавази бухоравие тахминан 3-4 дақиқа пеш ҳамон ҷо хати гузаштагие. мо ҳозир ҳамон тараф мерем, ҳамин ҷода гавази бухоравиро дидан мумкин аст. ҳамин як изи оддӣ нишон медиҳад ки дар ин ҷо ҳаёт вуҷуд дорад. ҳайати кормандони телевизиони илм ва табиат бо нигаҳбони бешаҳр аз пайи гавазн мераванд. агарчи дар ин макон ҳар як қадам ва ҳатто нафас кашидан ҷуръатро мехоҳад, вале наворбардорони мо наҳаросида аз паси изи гавазн роҳро идома медиҳанд. мехрова ана ҳаминҷода гавази бухоравие дурона ҳамон тараф сар бите. билохира пайдо шуд. дар нигоҳи ин ҳайвони нодир ҳайрат эҳсос мешавад. гӯё аз худаш мепурсад ки оё ин беша ҳанӯз ҳам амн аст. дар аввал ором қадам монда, сипас барои ҳифзу эҳтиёти худ роҳи гурезро пеш мегирад. ҷангал барои он беҳтарин паноҳгоҳ аст. худро миёни дарахтони сершох пинҳон кардан мехоҳад ва бовар дорад ки дигар касе ӯро намебинад. ин манзараи кӯтоҳ бо боварӣ ва умед зиндагӣ карданро ба одамон талқин менамояд. дар ин беша танҳо як гавазн нест. дар идомаи сафар рафиқонашро низ ба навор хоҳанд гирифт.